рафте сай марамат баударҷон як тайга Camry 6 2018 чанд моҳаги шабигимда қариб 19 объёми 2.5 май гибрида баударҷон 6-7 литр аз худ дора мошинчарак нагай пеш бинен бе кам будияй ҳуҷҷат танировка утилизатсия ҳамаи чиз дора 4 баллони нав дастошина никелня я бор ҳуи ки салонша нишон темаю тараф биём хуб ина салон шайдем баударҷоно кожни салонай хуб охлаждени сидельнику лифт монитори калон старстопай мультирул ҳама наворота дора ина иҷо шавинеш хебо хушукаги будааст так мошинча бе кам будияй хуб нагай хафоам мигириш бинамаш ина нақша чанд сум гуфти ака 265,000 сомонӣ нархи дастрас қайд хайдори конкрет набоша иншоалло бо ягон чи муомила мешава 994 38 50 номери соҳиби мошина хай набо бинем мошинчара ки ягон камоли надорад ай тараф ҳам бина о заводида ё ина завода оз надора кадомиш маъқул мешава баударҷоно занг бизанен иншоалло дар моҳи шайфи рамазон нархҳои дастрас кардиян мошинора саломат бошен иншоалло ки бо арзон мешава марамат баударҷон лексои есои 300 гибрида 2017 солай мордай пеша бинен ки мисол раднои айхчон мешава рестайлинг корейский вариантай 4 баллони нав хуб мошинча бекам будияй салон шак мегирам салон шам як тамошо кунем хуб касе ки бигира мега даномш раз тамошка мекунем метем автопилот кожни салон хуб ҳама наворота дора лук ана я бо салон шахшо нишон шомте 05 шканик бо кадрох шумя айпо 05 шка хуб парктроникои пеш қафо ҳамаш кор мекуна мисол гибрида экономичная расходиш камай баударҷоно хай бо ин агаи тарафам бинем биёяк салон шамги чанд сумака нархи 265,000 хайдори конкрет набоша баударҷоно муомилаи нағз дора иншоалло хуб 994 38 50 номерои соҳиби мошина хай бо дар видеоам ҳастай метавонед занг занед маълумоти бештара барои шумо метавонед ай ҷа винкодшам ҳастай барои касои дак мисол винкодш бош марамат кунен як тайга Camry 6 бародарҷоно 2019 солай объёми 2.5 6 линдраҳай ҳуҷҷат танировка утилизатсия 1 сола 4 та баллони нав нархиш бародарҷоно 240,000 сомонияй дастон никелни салон шак мегирам салон шак бинен ина монитори калон старстоп кожни салон ҳама наворотош қоидавӣ кор мекунад хуб америка будааст магай пешам бегирам биненеш хуб 4 та 1 54 251 номерои соҳиби мошина 240,000 143,000 пробег доштае номерош ҳастай метавонед занг бизанед ба бодарҷоно хай бо маълумоти бештарам бигирен бо метавонем биёед мошинаи пеш бибинем
марҳамат бародарҷон, як тегайна Camry 2012 сола, ябиёми моторош 2.5 Америка будааст. 120,000 сомонияй. Ҳуҷҷат дора, утилизатсияам дора. 4 баллони нав, ина дискои қатӣ. Светчам бинед, свети хушрӯй. Я тонировкаш мекунӣ, хичам мехира. Хоб ин ай тарафам бинед. Монитори рад ноише. Агай пешам мегирам бинедш. Хоб 88 4 6 99. Чандай бо номери дигариш? 86 5 та 6 2 5 та 6 59. Дата номерай кадомаш ки мисол кор кунам, ушта метавонед занг бизанед бародарҷон. Ба сами ҳаматон мерасонам касои дар магазини Автолайф аксия сар додагем, тамоми наводи чихону полико ҳастай. Ба хотири мои шайфи Амазонай. номери ма ҳастай WhatsApp давои нарасонед, каталога равон мекунам, кадом навош ки махмул мешавад, дастафка батқон мешавад, нои Тоҷикистон ҳастай. Саломат бошед, худованд меҳрабон, ҳаматан нигоҳбон бошед. Camry дар, Camry се бо як тайга, Camry ди дигар. Нархҳои ҳаста ки нархҳо ягон ҷо намеёбем. Ана як каме гаки хай бо худшоли мумкин овушандия. Аксия барои бародару подписчикои Автолайф дар наврӯзи моҳи шарифи Рамазон. 2011 сол Camry D XL объеми 2.5 қатӣ. Ана уҷат, утилизатсия, тонировка ҳама чӣ дорам, мешидаги нархш мега 118,000 сомонияй. Я бо машина бо бин салон шак тамошо кунед. Бесключавой дорам. Ена. Кожни салон, мултирул монитори радноӣ, ана лукам дорам. Ана микрофон ребезем кане. Холи фикана. Чина кана. Дарини салонаш ягон кор надора, як номер мегирин, мегарден. Хафобра камера, Camry серия нишон мтеухе бача. 2014 сол ая. 2014 сол объеми 2.5 қатӣ, ҳуҷҷат, утилизатсия, тонировка дора 118,000 сомонияй. Салон шабо нишон мте бинам бародарои ма. Бин кодошам нишон мте кожни салон байнош аликантара латаги дора. Ина. Лук, кондиционер ҳама народш кор мекунад. Биё агу ай пешам нишон мте бинам. ина ҳуҷҷатош ҳамаш қоидави ҳастай. Бо агай пешам бинед наружни ягон кор надора. 2.5 бензини холия расход чантай? 12 литр расход дора. 4 та баллони нав, дискои қатӣ. Биё ҷав Camry дирам нишон мтем аксара бинам. И кадом сол буд 11 буд, ҳа? 2000 хеле ака сози хуби саломат созай ҳама тарафоби. Чуна ам микрофон созай овоз, ҳа? Маргад наке сайко овоз соз бия. 2011 объеми 2.5 қатӣ бародарҷоно 118,000 сомонияи бача фурсат ай даст нате. Биё машинора бар 4 баллони нав, дискои қатӣ, салон шак бинед, салон сиё. Ина монитори радноӣ, кондиционери ях. Хоб мултирул ҳама народш кор мекунад. Биё агай пеш нишон штем. Ена мақсад наружни машино ягон кор надора. Ина дидесен ки иш чӣ Camry D се? Ина Camry D SK дигар бародарҷоно. Хоб 2011 объеми 2.5 ай. 118,000 сомони. Тонировка, ҳуҷҷат, утилизатсия дора. Ина салон шак бинем бародарҷоно. Монитори Android дора, лук, хоб поли, салонам тозаи хушрӯй. Агар хафаам бинедш. Хоб 4 та баллони нав.
мошино ягон камбудӣ надора. 88 4 388 номерои соҳиби мошинае 909 94 38 50. е бача кадомиш ки маъқул мешавад занг бизан биё мошина абин нам қадар овози лишнива миёри бум қабулиш мекунанд. Бе камбудия бародарҷоно гарантияш қатъия. Ягай тараф ҳам гириш. Kapti ve şamparta mı? Kadoma ur adeli bad megirem. Yine şor peyaksa da ajda zora bu çıt boynoş yasa da zora skitka mekinim yoşa sada zora. İş as 98,000 part. Meша Çi gustan yozuri? ози инай баода чорта кемри буд бози К50-рани ана иншолло ки аксияш мекунем ҳамаи светошон астай комплектатсияшон қати мисол солош қати дар видеои навбатӣ мешава баодарҷон. Миллати мо барои шумо подписчиков. Саломат бошед. Ракне шумо да барори кор ҳамин хел биён бошин чой хушрух. кор кунен беҳтарин мошина бихарем. оли иша пауза. Як тайга аст рашт срочна фурӯшия бародарҷоно 2006 солай. Объёми 1.6 твинпорт беванус моторои зури бадай мошини ман хушам хе моторай кайшонам созай бе камбудия 10 моҳ ҳуҷҷат танировка мисол дора утилизатсиям кардаги 4 та баллони нав дискҳо қати ана 72000 сомонӣ харидори конкрет набошам мега хай бо биан мошина бинан ай пеш мобила меша салон шак мегирим салон шам як бинӣ ина салонш хоб даро электро хоб начхолои масачка монитор задаги андроид ҳама фоидави сансаришам хушкор мекунад. хоб бина агай пешам бинем номраи кароимон бодарҷоно хоб 985 10 10 55 ҳам номраё 985 10 10 55 номерои соҳиби мошинаи бародарҷоно касои да маъқул мешавад метавонед занг бизанед биен хай бо мошинаи пеш мебинед бе камбудияй ай тарафан мегирам бинеш хоб пробегаш 300,000 будааст мултирул ана дарои электропакет ина салонаш марамад як тайга астраҷи дастсрочни фурӯшияи бародарҷоно нархи арзон қати 99 солай ана 1.6 простой ака мега нав мотор кагияй ҳуҷҷат утилизатсия мега кадагияй ҳуҷҷатош то моҳи декабра ҳаст 45000 ана муомилаи нағз бо мешава иншолло ябурак шуама ҷо шабанавор мегирем тамошош кунем касои да маъқул мешавад номраи ака ҳаст дар поёни видео мешавад дта электро чиқолакҳои нағз дора ина салонош хоб салонш тоза ака ягай хафоан мегирем ягай хафоан бидемш хоб ягай тарафан бинем хоб номраи карам мемонам ана 93 503 0045 хоб 944 44 111 89 дута номер дошта 974 71 89 974 71 89 марамад Toyota Fielder бародарҷоно соли 2011 солай объёми 1.8 валматчик даст моторош моторои зурай хоб ҳуҷҷат танировкаш то охири ҳамин моҳай леки светчам свети зури бадай озама ҷо шабанаврон 4 баллони нав дискҳо қати хоб эскудучавой дора салон шак бинед дарои электро 114,000 пробег монитори радноӣ чиқолакҳои нағз ягай хафоам бине 105,000 сомонӣ
ана харидори конкрет набоша иншолла бо ягон чи муомила меша задни камера нагай тарафам бинем номеро якара мемонам бовдарҷоно свети зури бадайнек хоб 934 73 73 мерседес компрессор 2004 солай бародарҷоно объёми 1.8 хати газам дорад ки бензина бензини холӣ ҳуҷҷатош мегӯяд 1 сола ҳаста ана салоншо як мегирам салоншам як тамошо кунем бародарҷоно я салонш хоб монитор андроид задаги салонш тозаки хушрӯя чанд гуфтесака хоб 57 000 сомонӣ хайдори конкрет набоша бо муомилаи нағз дора номерои кара мемонам метавонед занг бизанед хай бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам касоида ки компрессор дар кора инам барои шумо агай тарафам бинем номерои телефон табуа камоно 933 38 33 47 пенсечкара пеши бозорай 10,000 сол объёми 3 қатия бародарҷоно хоб газа бензин ҳуҷҷат танировкаш солона озама ҷо шахшу банавор мегирем тамошо кунем мошинчаро састаниш неки зури бадай хоб 4 балони нав диско хати хоб наҷош никелим даст алу кондиционер хоб 296 000 пробег дора хоб асер даро электро автомат ҳама наводаш кор мекунад хоб объёми 3 расходаш чанд қака 10-12 та агар сахар кунем всё мекунем 13-14 то 13 мега мақсад агар вобаста айкини 13-14 то мега агар сахт айкини мехӯра хоб нарх чанд сумака 105 така 105,000 сомонӣ бо савдо меша номерои акара мемонам метавонед занг бизанед хай бо мошинчара мен мебинед ана бекамбудияй утилизатсия чиз дора хоб 93 476 66 62 номерои соҳиби мошин хоб марамат кунем бародарҷоно 95 сол опелои каравани простой Astra F 1.6 простой газ бензин дора 21,000 сомонӣ тоқа утилизатсия дошта тамом ҳуҷҷатош тамом шуда ина салонош 295,000 пробег дора салонш неки соз буда тоза кай магнитофонш мезанӣ негай тарафам бинем қафош багажшам соз негай тарафам бинем бародарҷоно хоб номерои кара мемонам касоида мақбул меша бародарҷоно метавонем бо биёен мошинаи пеш бибинем 901 61 31 60 номерои соҳиби мошин 2022 сол Toyota Highlander бародарҷоно ҳозир ҳамаҷо шахшу ба навор мегирем тамошо кунем фул комплектатсия объёми 3.5 хати мошинчаи бекамбудӣ ана хоб 4 балони нав диско хати ана бесключавой салон шаг мегирем салон шаг бинем салон сиё даро электро кожни салон даст хоб монитори калон 119,000 пробег дора фул комплектатсия лукам дора шинчаи бекамбудӣ ина
خب این اگه خفا هم بینید خب چورویدی های انا چور داره این اگه ای طرف هم بینید چند سم گفتین اکی را؟ 390,000 XL خب 901 20 25 01 номерҳои соҳиби мошин марамат бародарҷонон Toyota Prado 2012 солай объёми 4-6 цилиндра ҳай ана ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мебинем тамошо кунем мошинчара бе камбудӣ ина салонош балошни салон так монитор старт стоп ҳама наворота дора автопилот яке хафо ҳам бинем яке хафо ҳам бинем خب камераи 360 градуса ана мошинча хеле бекамудӣ ҳуҷҷат утилизатсия тонировка ҳама чӣ дора чанд сум гуфти яка нархша 290,000 сомоние харидори конкрет набоша бародарҷонон метавонам бо биям мошинчаро пеш бибинам иншоалло ки бо муомилаи нағзам дора хоб 901 20 25 01 номерои соҳиби мошин тазабс подписчикои Автолайф дидем ки хай нами бародаро қати моани мие мошин бизнесо гап мезанем ҳами бародаро барои шуморо бо аксия кардандаи мои шаҳрон 3 тайга К5 бо нархи арзон барои шумо 2011 солай объёми 2 корейский вариант хоб панорама безключавои доступ ҳама наворота дора биёй бо салоншам нишон бите ана 110,000 сомонӣ бе камбудӣ мошиноай خب старстоп мултирул дарои электропакет خب обогрев сидени панорама ягай тарафам биги ина диско шабинен 4 балони нав диско қати ам хитоб хуб биёй бо ай тарафшам биги Zafer. Çok hadi. ина 100,000 сомонӣ 2011 сол объёми диққатӣ о свет чайбинен свети необычный айнан ҳам комплектатсияй хоб старстоп кожаный салон ҳамун авортое ки ушам дошт ҳамиам дора бародарҷоно як бор ҳам хел бояд мирин салоншани бигирӣ меша خب این از پویلرو زدگی ماشینچه تایور یا نمر میگیری های میکنی نه 2014 سال بودن 115,000 سومونی یک سلام شما میگی خب این اگه پیشم ببینید کدومش که معقول میشود زنگ بزنی اکای نیکروز اکای بهروز در خدمت شما هستند برادر هستند که نرخشون نسبت لوبوی یعنی ماشین بیزنس رو فرق میکنه 84 388 994 38 50 ای ماشین ها میرا سیومکا کنه نمروشون از یاد کردیم سلامت باشین انشالله که خیر بود کدوم ماشینی که شود در کانال میمونیم شون ماشین فروشی برادر جانو تویوتا فیلدر 2008 солай объём 1.8 бензини холли уҷа тонировка ҳамаш ясулай мошинчара тамошо кунем состояниша озима ҳамаҷош ҳама гирам 4 та балоншам навай озия салонша мегирам дарош электрам неч холакои навай Автолайф задагияй коробкаш автомат мошин ҳолаташ беҳтаринае тамошо кунем ҳолати салон خوب باز باید قفا هم بگیرمش قفاش بگردش
нархи чанд табад ака? Нархи 108,000 сомон бо муомила дора. Ҳай бо муомила ҳам дора. Номеро табгӯ ака? 900 14 41 84. Хо ман номеро акара мемонам, занг бизанен. Мошинча состояниш беҳтарин аст. Бо хутонам дар видео хушрӯ мебиненуш. 2008 сол бародарҷонот Toyota Verso объёми дизеле моторуш. Хуб чӣ моторуш гуфтӣ? D4D моторуш. Яъне ки мегӯянд мотори зурай. Салон шабиё як ҳуи кака салон шанишонте маю тараф биём. Хуб старстопай ана монитори Android задагӣ механик ина салонуш чӯлакои соз ягон камбудӣ надора бародарҷоно. Салонш тоза наружниам ягон кор надора. 70 чанд та? 75,000 гуфтаи сай муомилаи нағз мешава. 994 38 50 номерои соҳиби мошинаи бародарҷоно. Ядомиш ки маъқул мешава. Ана маълумоти бештара барои шуморо метавам. Ҳай надид нехтон мошинора.